Hey, aka Najibjon, shuma xi rahda birin. Assalomu alaykum hoji, yaxshimisiz? Ne jamam estim ine ya. Ne aka hey. Davonda bo'lmay bor emish, tamom. Raftam ina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum tomoshabinoni kanali Ma'mur Aziya. Xush omading ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. Фермаи ҳоҷи ином ҳоҷи Абдураҳмон аз Беларусия ноҷинҳои зотӣ омад мана фуровардастем. 41 ё 42 сар. Раз, два, три. Пародаҳои Герефорди гибрид ам. Герефордои гибрид самаш Восемь. нархош иншалло сабукай. Навора тохи Дэвид, да? Дэвид Галов. Ҳамаи маълумотоша Дэвид. метем. Нархоша обязательно гам мезанем бародар. Що Дэвид, да? Шумо фақат дастгирӣ лайк. Ва касоне ки ба канал меҳмон ҳастанд, ба канал умда шуда мемонанд, ҳамқа дастгирӣ аз шумо. Дуюм клетка рафт. Шохдор, бешох. Хелиш маъқул боша аста ҳамаи 4, 5, 6, 7, 8, 9. Давай рафтем акаҷон, я партоем биёем ака. Ига рафтем сеюм клетка. Сеюм загон. Ора пародошона гуфтем, Герефордои гибридан ино. Рафтем чорум загону. Что есть, да? Отпусти. Олабай. Хоб дӯстони азиз, мана буноҷиноро фуровардем ҳамаша. Ҳозир бо ҳамроҳии ҳоҷи Абдураҳмон ҳамаша якта ба якта навор мекунем. Нархошам дигар син сол пародо ҳамаша нишон метем. Гап мезанем, маълумоташа метем да мақсад. Навора то охир тамошо кунем. Моло як ҳафтара гашта омадаги ай бародаро. Ҳавоям ба назар мегирем. Ғайр аз ино бо нагоҳои сементал ҳоли бо вақт боша ва ёрам нишон метем бародаро сементалора давоми видеода. Салому алайкум оҷи. Салому алейкум. Муборак шав молои нав. Мамур Азия. Салому алейкум ака, камтарак сарисмарангем да ҳозираш да ака. Ҳеҷ гап не. Ки ака дамирам я бор қоғазоша бинем гуфтем. Баъд бемалол чхел ака, бемалол тар гап мезанида ака. Гап не. Ака 41 дона омадаги ака. 40 та мекинам хелайда. Я мошинго омадаги ака. Биё акаҷон, медроем ака. Медроем. Биё акаҷон. Нишон тем ака. Навора сар кардем. Хоб. Ака 41 дона омадаги ака. Мақсад кадомаш буғузай, кадомаш қасира акаҷон ман ҳозирашда намедонам. Иҷа ака нанависондай буғуз қасиришона. Насиб кина ака. Леки ман инош я бор бинда ака ина сина кадаги. Шам бисёра мо ака қасир гуфта метим. Мешава акаҷон ам хеб бигим а? Мешава. Мо қасир гуфта додан мегирем ака. Устуш ака худш мебара проверкаша мекуна. Онро бина сина кадай ака. Ина ака. Баъзеош сина кадаги. Ина бор бина ина тайёрай мегӯй ака. Инаш хеле. Мақсад акаҷон хичон мебаранд, месанҷан бо бадили пар бемалол акаҷон бурдан мегиранд. Ира Мамурҷон 50 сом монда наметонем, ира кило баркашона.
лекин диде шудин ака рӯз ба рӯз ака ами гов оварданам хай ба хичаю қимат шиде шудоида ака рӯз ба рӯз қимат шиде шуда арзон нест ака ин ака чанд пули монем акаҷон 48 сомоне мешава ака як кор кунем ака ай 45 то 48 монем мешава ай 45 то 47 барое ки ман аввали видеода ваъда додам ки нархош сабукай гуфтам гап нест акаҷон ай 45 то 47 сомона накладной акаҷон бо нагӯен ки акаҷон баркашида метӣ наметам баркашида ин акаҷон ҳама чиша нависондагӣ килоҳошона нависондагӣ мақсад тайёр айда ака ҳамин накладной қатъи метам манам баркашида гирифтагӣ нестам ҷо хишон бар мекашан одам дорем бар мекашан миёран акаҷон бо даиҷаам аст оли ака биё ака ёли як загон шавли як загон ин як загон айда мақсад ана нархошо фаҳмидин ай 45 сомон акаҷон то 47 сомон акаҷон 48 сума ҳам дора якта дата дора акаҷон и 45 сумаш ҳам ҳаст нестай не акаҷон ира қасоб бара бикишашам мешава барои қасоб овардагим аслан мо қисир гуфта додан мегирем ака буғуз буромадагиш ака ош шава ака ака 47 сомон да гои буғуза да ягон ҷо наметад акаҷон ҳаволаш ба худо акаҷон биё ака иса анаи загони дигари пародошона гуфтем бародор ино гирифордои гибридан мики маус мегана оҷи ё мики маус меган ака ина як загонич иҷа як загонич иҷа ҳамаш як хе говон акаҷон мақсад кадомш мақула биён бинан ай пеш ҳа биё ака пеш бибинан харидоро ки вор кака ҳаста одамое ки имконияти омодан надорад бо акаҷон бинанда бо як гапам ҳаст ака даставка дорем акаҷон даставка ака якта мегири дута мегири ака панҷта мегири 10та мегири дагавор қати ака мошиномон холӣ ака то любо ҷо мебаранд мерасонанд ай 5та болош бепул ака иёда ака чиша бепул кун хад ястам нимсим пул мемонем даи бепул кардан моам наметонем да ака мақсад ака дагавор мекунем акаҷон мебарем мерасонем ина бия ака ина тайёр сина када ина ин ака ҳастайда ам хелиёшам ҳастай бардо мақсад хуна диди ака гуфтестай ку ҳисоби қисир метем гуфтестай буғуз буромад ош шавад касе да буғуз буромад ака оши баданаш акаҷон да ақм дои хуб куна шид акаҷон бо чиша бугум ина ина мезоя ака ина иш мезоя ош шава ака ҳамин успет кунан бигиран ошишон шава мо ам акаҷон бием астим фоида кунем ака гуфтам барфа би ака боронира би ака задаи шудем акаҷон мақсад биёян ака ай пеш ака муомила мекунем метӣ мешава ака даставкашам ака дагавор мекунем акаҷон мебарем мерасонем ҳами говода мақсад даставкада акаҷон ҳаст ака наҷа симентал ғнаҷино ҳаст ака гусалачаш биёин ака во омадагӣ нест говои хидмоной ака фақат ҳамин мошин омадагиай тамом акаҷон ҳамин рӯз ҳозир ҳамин моло омадаги ай беларусия тамом акаҷон 41 дона ё 41 сар омадаги бардоро ҳозир гуфтем ку ина иншолло ки вақт мошид уҷа симентало ҳаста ва ёрам навор мекунем нишон метем ҳозир не симентал ғнаҷино ака анаи видео барои балешикои симентал ин ака якта ҳамира якта ира овардагӣ будем як бача қирғанира додем ака барои хидмон оварда будем додем бо якта дига ака кофтуков кардем да ака барои насл да ино акаҷон насли оно дар гӯшуш нависондагие ки барои насл акаҷон оли гусалачаи ака акаҷон ҳамин симентало нархошон айку ака ай 30,000 сомон сар мешава ака усуш рафтан мегирам миёянд бинан ай пеш маслиҳат мекунем ака додан мегирем ина ғуноҷина тамошо ка ака оли нозоида да акаҷон ғнаҷини нозоида ина ай майдакиш тарбия карда гов мекунем бига ина марҳамат баро сементали тозаш марҳамат бо исуда буғзош ҳаст ҷӯшоам оли ҷои пеши ҷӯшоам мерем говои ҷӯшои сементал ишам ғуноҷимона ина ғуноҷино ака мана сина кардагиёш ҳаст ака ина
8 моҳа 7 моҳа буғуз тайёр. Иҷа ака мақсад сементал беҳад бисёр ака қариб як 50-60 дона сементал ҳам ҳаст. Уна бо гуноҷино. Ин ака. Марҳамат. Просто ака камтар ҳаво хунукӣ карда шуда. Хеле ҳамаша бировардан да ака. Хеле ки ака вайши дезудем да ака. Тамошо ка ака. Қариб як 50 дона 40 дона ака гуноҷин шаста ака. Якум зой, дуюм зой. Я 20-30 дона дига ака ҷӯшош ҳаст. Ман акаҷон рафтем ака ай 30,000 сомон ака гуфтем сар мешава. Усуш ака рафтан мегирад то мақсад айрӯи инсоф она да акаҷон. Рафтан мегирад гуфта баъд 60,000 ва 70,000 да нест мо да ака. Мо ака ай 50,000 поён мефурӯшем ака боло не. Тамом. Қабул. Мақсад ҳатман лайкора монем ки мақсад ина тамошо ка ака ина. Тайёр гуноҷин ака. тамом. Ин ака. Тайёр. Барои мол кардан. Ин ака ина насли нависондагиш ина дар гӯшашам нависондагие ки ака бо наген ки хид нависондагӣ не ман нанависондам ака. Ира хичон менависонам ака. Мо хел ручкае надорем ки ман бинависонам на. Насли нависондагӣ ака 1585 ака. И ака яке агар мехарам да боша агар акаҷон иам ака ай 30,000 боло ака поён нест. Мана. Кушош аҳамият насли нависонда мондагӣ. И ака ман хел ручкае надорам ки бинависим шумо акаҷон. Я одаме ки мефаҳма худш медона я киё менависонанд. Ана бо пеши гуноҷино омадем. Гуноҷин гоҳҳои буғуз. Ана якта бухай бардон. Ин ака гуноҷин ака. Ина гуноҷини хидм ака. Ин синаи пир када ака ина нав диде садом ака. Сирқ шуда уже сина. Ина. Тайёр истодагӣ. И гуноҷини хидмона ака. Ҳозир акира ҷидош мекунем айҷош. Хоб ака ина гӯш бухай Беларуси ака ё 70%. Иҷам акаҷон ҳар хел нархон акаҷон. Ич хеле буха буд оҷи? И акаҷон ангус нест накин. И як намуд бухай американский буд. Номшам ҳамин аёдум бировардам ака. И мақсад акаҷон ҳамин савол ҷавобш хати ака. Савол ҷавобш хати. Бухай худуд нест? Не вай ака оз ваям нишон метам. Истода охи? Ха вай истода вай намефурӯшам. Вай ғавсай вай. Ин ака. Иҷам акаҷон ай 25,000 сомон исбсун сар мешавад. Рома. Да инстаграм мебироя ака ё ки ютуб да мебироя ё тикток да ина биромадес да хидмам тамошо кардесудум ака $3.5 гов. Ака и кори ман нест бояд ман нагуму хай ака касе мара мақсад ба ақли худаш як кор кунам бо хубай да ака. Барои чӣ гапа гуфтесудум мара занг мезананд ки оҷи ҳа барои чӣ туда 55 сомона иҷа $3.5 то Тоҷикистон дастафка мега ака о хеле чӣ неста акаҷон бовар накунем. Илтимос ака бо як фикри худтон накунем. Ман шахсан худам бовар намекунам. Вале қатъиян ман корам намекунам. Бо калаи худтон бо фикри худтон бо ягон кас занг назад ки мо ҳавоёда сум гузарондем фреб хӯрдем гуфта ягон кас занг зад? Ака аз барои худо ака 15 нафар да як рӯз занг мезанад ака ахи одам бечора 50 та гов да пул додаги ака нест. Шахсан мадам занг задага мардак. Не мақсад акаҷон илтимос кардесум бо мегӯянд ки ака сум гузаронда фреб хӯрдагиян. Рашодшона гиранда акаҷон ки ман да занг мезананд бечора иёам ака хай одамиай мо ҳам ашбка мекунем любой одам ашбка мекунад. Мо ашбка ягон кас ягон гап надорему просто так акаҷон сарсону саргардон нашавем ака. Ина гуноҷина тамошо ки ҳаволатон ба худо ака усуш. Лекин ака да ягон ҷо акаҷон то Тоҷикистона $3.5 гов намеғалта рашодтона гирем. $3.5 биғалта мо ҳам ака беақл нестам шахсам биқара бугум ака. Ина гуноҷини худам ака. Ака мана ин чиста ини Беларусия буғуз. Ина яча ака бачаҳои Шартуз бурд, яча бачаҳои Кӯлоб бурд. Ина ятай дигаш, ина айдамаш ятай дигаш. Ё чиста ини Беларусия акаҷон. Якум зой буғуз. Хоб акаҷон рафтем ака айса. Ё гуноҷинои хидмона ака. Ина якум зой ака. Ҷои нав ая оҷи? Ҳа иҷа ака. Ҳамин нав як тақрибан ягон соат шида акаҷон иҷа диромадагишонда. Иваянда ака випзалшона ака. Ина ака гово чӯ ҷонавар. Ин ака ай қади ман да баланд ака ина. Қад ман баланд нестаю. Лекин ай қади ман да баланд ака.
нархиш ака нархша бугем ака биён ай пеш иёра гап мезанем ака иҷа макаҷон ай 30,000 сомон сар кардаги ака то 50,000 аст ё ака як каса фарёд ка акаҷон биёя як каса бугу биёя иҷаам ака ҳами хелай ҳама намудуш ҳаст ака иҷаам биё рафтем ака як ҷои зур мебарам ака Машалло, табараkallah. маъмурҷон чӣ хебда ака ҳамҷо бесто акама бугардонум Mana. Худаш ака гаш. меган ку ака вай чӣ ном дора галиштен намешава ака айда зуд чӣ шава 2000 кани 3107 2023 буда ака ош шава ака касе килоша ёва ин ака намешава намешава ина қади мара бино ака ина аусуш ма ака бачача борин шидум ака дар пешиш ина би ака ау тарафи ҳамиам одама ина метова ина ака қади мара бин ака ина хидма метарсим ака яке я дар видео биромадай ку як гованал таъриф мекун як шаташ мезана эҳтиёт шавем ош шава ака бидурорем ака ира ака бо дар кор боша акаҷон бо ҳастай аида калоншам ҳаст якта ака калонорам ятята ака реклама мекунем ака я чӣ кор мекунем ака иншоалло акаҷон то иди қурбона агар нафурӯшум меқапам ака иди қурбон дакамам якта рекорд монда мефурӯшум бо ҳамон вақте мефурӯшум арзон мефурӯшум ака ака нам оҳан 155 ака 180 баландаи пас нест ина ма ака ина ма қадне почам роста ина аймада чанқа баланда ака рафтем ака биё акира ира ака ҷияношо нишон метем ака Tamam. ака уҷара ой точин Бардора дар комментарий машалло навистамоне ба хотира нами. Хо. да биёр ака биё дурум будуроем акаҷон дурум будуро мақсад ёро буровардан камтар қиинтар дай дурнивай Валечкой сементал. ака набуроя Валечкой сементал ин барои шумо видеои эксклюзивӣ мешавад. Дар комментарий ҳатман машалло нависта монед. Машалло табаракалло нависта монед. хоб ака дара маҳкам ка ака чӣ хеб дай ака Гусалаҳои тоза сементал. мана гусола ака Хуни тоза. ака чукри таги санги меган ку анам тариша акаи нера бин ака я би ака қафоша тамошо ка ака чӣ хелай Мана паҳмиша бинем бардора. И буқай а? и биқай ака хоб мана ин биқачай ана и ғинаҷинчай ака и ғинаҷинай иам биқаҳай инаям ғинаҷинай ин ака гусолаи хидм ака 350 кило ака 347 кило бар кашидум Хеле калон шуда я? ака насиб кина ма гуфтагим ку ҳами яксолагишда худованд насиб кина нам бирем зинда бошем ака ним тарозу болоро меҷиқа ака ака ира хидм просто ака нағз мебинум агар не дар пеши чандтаговора фурӯхтуму ака я намефурӯшум эста ёле я берун рӯем ака мира
این لوبای گوامی مکده برای همین نمیگم اکا جان. Aha. این یا قیمت هم. Tamam. Balechka oxtasham. ها بله ساده چی میکنم. اکا اگر بیایم میفروشم. اگر نه اکا مقصد فروختنی هم نیستم اکا. کمتر بیست خدمم نغز میبینم اکا همین کمتر بانی کنم اکا. یا اکا جان ای شوخی بیرون خدمم اکا خیلی 10,000 و 15,000 سوم یگان تاشا نگرفتم اکا. همش قیمت اکا جان. بود تا دیگه. Sin solution yadtasha bindaoji. اکا من ای خب یا این تا اکا؟ دهم بوده یا 22 10 25 4 ماه ده 3 ماه 4 ماه گوساله این اکا جان این میشه اکا خداوند نصیب کنه رنگ همین بقای انگوستی خدام میکنم اکا اگر نخرن رنگ هم بقای انگوستم اکا بانی میکنم میسته اینو da şir dar korayan oji. همه شیر مقصد یا 3 تاش شیر برآمدگی بده 4 تاش یکی من شیر داده شدم جان جان سوز اینج ما اکا شیر داده شدم اکا جان اکا اخی رخش تقریبا شبگم اکا 10-15,000 سومون اکا جان نیست قیمت اکا جان Tamam. برای همه اکا جان بیاین یکی باله چکش باشه بیاین میفروشیم اگر نمیفروشیم اکا جان Tamam. رفتیم اکا خب aynoş gibrid ana. ها Noş یا gibrid. گبریت اکا گبریت Galıştığın qati var. Simental. Gibrid var jurmuş inşallah. Ana marhamat. این اکا مامور جان اینجا بیا کدام اینا مکیده شده اکا لوبای گوام این اکا Bir de voley ayznaştan ها rayca. ای اکا هم در راحت اکا کدونا یک دونه گریفورد اکا بیاید ده همیجا بر میکشم میتونم 410 کیلو آمادگیه شخص سامون اکا ده همیجا بر میکشم میتونم Tamam. با یگان چی معامله میکنیم اکا جان مقصد اکا بلاروس آمادگیه لیکن ده همیجا بر میکشم میرم منتال اکا جان ای همه رزمه 3 دونه دارم اکا یا تا دتاش دادرنای 3 دونه اکا هر سهشم اکا میفروشم اکا بیاید Koçaş sos çavanda yok ki. نه او پوچش پرابلم نداره اکا تمام. جواب گوش خطی پوچایی یاده رفتیم اکا جون تمام الله اکبر Tamam ha. ها تمام Oh. تماما تمام اکا Tamam. Bu arada navora da amca cambas mekine. Kase navora to amca to kışa tamışo kad dar. Şidanes? Rakamı 41 Navistan'da monen.